ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадин ба канали влогҳои мо. Умедворам ки ҳаматон хубену тансиҳат астен. Худоро шукр ки мо ҳам хуб астем, сиҳату саломат ҳастем. влогма сар мекунам аз хеле як парк даем, парки ҳами районча монда. майҷа омада будам он тараф да ваяй паспортный стол барои загран дода будам, барои загранҳои бачаҳом. омадем ки абетай. баъд омадам ҳамҷа як даштам нигоҳ карда, бо як ду кори дига доштем. қати духтарчам ма вайрои кадам валбрез гуфтум бра яду чиза кас кадам ҳавайро гиру банк будро да картам пул бумон. ина омад биёко ин маҳкамай дигариш чи дури ҳамида боша ҳамаш дута чиз буд. ҳам як коробка додам дута. и тамошобини азиз озир кушом ира чихи кушом и скучай да иҷа неудобна шудан. и медонен чия и ваяй барои банка маҳкам кунак. вақти кучидем иси банка маҳкам кунак магум қадар намедонам. кофтум наёфтум ша бараму сразу заказ кардам. бёкушоша заказ кардам. айвай валбрис ин ҳамихе прямо ами районча монда мебиёрам. наздикака имҷа мегирем. ҳозир як бора мекушоем распаковка. шумо кати якҷоя мебинем. худам ира маҳкам кардӣ хнукаи о чихе ҷои хушрӯ бовар мекунем ки ҳавои тоза. саҳар бар вақт борон зад саатои 4 буд 5 буд. салқинак осмонам абрнокай. ростига мавқа ҳавои гарма наз намебинем. намехе ҳавои салқинак боша, кам боронак боша наз мебинем. шамолак ин тараф дам хе ҷои хушрӯай навс боғай паркай ҳар хел тренажёрой тараф боло. ина тамошобинони азиз анам хеле банка маҳкам кунак. то хонаро тоқат накардам ҳамҷада нишон додистам. коврик в подарок. хеле як коврикча дошта подарка буда. ё и ва ё автоматам ба фикрам. закаточная машинка закаточная автоматическая. хел ки да описаниеш хондум 7 бор то мети уже худаш шилчок метия тамом маҳкам мекарда. борон борон сар кард нигоҳ. ҳам боронай ҳам офтовай. бо наушник гирифта будем барои телефоном, барои телефони айфон. шуша борон сахт шуда. хеле наушникҳои айфоновски хеле беспроводноиро назда мебинам. ман хаймонка тар шудем. пакет надорем. пакет дамонем. пакет гирифтан дар кор буд.
дар кора коробка фарш замаҷо коробкаш пока ҳо сумка дамон инҷа документомонай мерем ак тамошобинони азиз бояд ки обедшон тамом шуда бошам мерам ак ма загранпаспорти кӯдакора ай госугам хидам падават када будам акози бояд сурата барам ва документои оригинала бурдам дар то борон сахт шид тарниш шануза ҳавлида бачаҳо кор кадеста буданд оли тар шид намедонам оли дига корам бас кадам иборон кати рӯзои оддӣ меоянд ягон кора кунем гуфта меоянд ки бо хеле яки борон занад дига намеша ҳеҷ када нигоҳ кунем чӣ тренажёр истода ина изданияка буд спортивный комплекса гулои аҷоибо рангобаранг хулосаи гап ки ҳамин ҷои хидмон мада беҳад маҳқулай ҳавои тоза ҳама ҷо тоза приятный ҳама чи дар пеши хона шаҳрда бошем шаҳрда дилам танг мешавад инам хе тамошобинои азиз ина ба шумо камтар видео кардам тамошо кунем касе ки агар дар район ё ки деревня боша хоҳем ки шаҳр равем ҳаваси шаҳрам накунем гуфтаниё барое ки шаҳр намешавад агар кӯдакои майда дошта бошед тим боли намешавад шаҳр яхе одамо ай аввал дар деревня меоянд местанд баъд хай намефорашонада мумкин мехоҳанд ки шаҳрда бошанд шаҳр зур айда мо например хай омадем шаҳрда будем ина чанд сол шид 10 сол шид аминҷа дем ана наоборот вақте ки мо ҳар тобистон каникул меша ман меом аминҷа да местим ана бо сентябрда бо мерам шаҳр бо то хониш тамом шидана то моҳи мая бо да шаҳрем бо тобистон шид бо кӯдакора мегирам мебиём аминҷа да местем агарот мекунем инам хеле бо ҳарчи маҳкам мекунам агароти худам хулоса гап ки маҷдад мекунам кай тобистон меша район биём замин биём хонаи ҳавлигимон биём барам қа мегӯм ҳаваси шаҳрра накунем шаҳр одама касалӣ мекунам кӯдакҳодам зарар мекунам ҳамада инаиҷа атлант спортивный комплекс инам хеле хай инаиҷа мелисахонай паражда пастмистон омадем обед буд гуфтем бирем хай қадаҷа бишинем
خیلی پاسپورتی ما ولی سروکش تمام نشده. پاسپورتی کودکو تمام شده. نیتی تاجیکستان رفتنی دارم. برای همین اومدم که ای کودکورم تست کنیم. نمیدونم مثبت میکنن یا نه. سروچنی دادنیم. سروچنی به تاجیکستان برام. سروچنی برای اون که توی ای تاجیکستان در توی تماشا بینا. اول رفتنی نبودم. یکی راه کشیدم در نباشه بر وقت خدمت میکردیم. خیلی ما اینجا مغازین رو اومدیم. تماشا بینیم عزیز. ای بارون نبینیم. رس کردیم بریم مغازین رو تمام. سیل های سیل. اینجا ما اومدیم کانتر پرودکت خرید کردیم. دیگه همجا موندیم. برو اومدن نمیشه. اینجا باشه تماشابینان عزیز. یه روز دیگر یه روزی آفتابی ده. هم خیلی یه جایه همراه شوهرم کودکو ما پیوزا را جمع کردیم. هم خیلی خیلی که میبینین پیوزامون نیمش خیلی شیده نیمش نشیده. خیلی خلاصه چند قای شیده باشه همیش دم شگر میشه و خیلی پیوزامون جمع کردیم. اینا اینا تماشابینان عزیز پیازای چیندگی ما اینمی قشی اینجا هم اشتونه کده بده بارون زد برام خیلی مایدوش یشکو ده چینده ما جدو یشک مایده های مایده تر هم جدو کدیم شونه یا برا امین سبه اینجاش بوشه کلونوش های اینمی کشیده پیازای تنکش کده این که شمالش بزنم خوک شوه بعد میدرونیم شما خیلی همیش دمش گرم کشید نیمش نشید نمیدونم برای چی نیمش نشید اینجا تماشا بینید اینا چیندم همشا کم کم همشا نیم کم کم اکی چیندم سالاد میکنم
салат мекунам. Салата меандозам помидор, пудрин, болгар, каланфур. Хеле маҳкам мекунем. Маҳкам мекунем? Я рӯзпас, ду рӯзпас ҳам хемери ҷамъ мекунем. Маҳкам кадам мегирӣ. 2 банка, 3 банка, 4 банкаи амхи. Инайҷада ҳамаша майда кардум, газда мондум, ози як бор ҷӯш биёд, тамом маҳкам мекунем, мегирем ша. Помидор, будрин, болгар ва қаламфур. Инам хеле наҷӯшидестай. Хеле салата мода нағз мебинан, ош, кати, шакароб. Қурутоб мекунем, нағз мебинем салатаро. Як бор ҷӯшондум. Маҳкам мекунем, мегирам банкора боша, заррани ҳамаша пешакӣ слизават кардум, кришкаошонам, лаврови лист меандозам. Неки ай хотирам биромада камтар укроб андозам. Баъд уже вақти маҳкам книда дидам ки ай хотирам биромада. Ҳеҷ гап надора, хелам ҳеҷ намекунам. Тамошобинои азиз, салатом 6 банка шид. Анаиҷа боша мондаги помидороя зверабойд маҳкам мекунем. Тезак мекунем. Қаламфурома ҳамаша ана чиндам, шуштум, ҳози майда мекунем, измилчитилда. Кӯдако хостан ёрдам кунанд. Гуфтам дастотона шӯену, майлиш ёрдам кунен.